Ассалому алейкум ҳамватанони иззатманд. Бо мақсади пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ ва кирдорҳои номатлуб ҳамзамон ҷиҳати тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон барномаи криминалии ахбори Вазорати корҳои дохилӣ бо рӯйдодҳои ҷиноятии ҳафтаи охири кишвар пешкаши шумо мегардад. Бо шумо дар студия мо Рухсор Таваллузода. Оила он замон пойдору устувор хоҳад монд, ки агар аъзоёни он дар доираи эҳтироми якдигар ва масъулияти баланди оиладорӣ рафтору муносибат намоянд. Акси он метавонад боиси нофаҳмӣ ва дар баъзе ҳолат ба фоҷиаи гӯшношунид анҷом ёбад. Дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар натиҷаи муноқишаи оилавӣ мард ҳамсари худро бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонидааст. Майёри милитсия Сироҷиддин Шакурӣ ин ҳодисаро шарҳ медиҳад. рашку бадбинӣ ва муносибатҳои ноҳамвори оиладорӣ дар бештари маврид оқибат ба ҳодисаҳои гӯшношунид анҷом меёбанд. ҷинояти кушторе ки шарҳ дода мешавад маҳз дар заминаи чунин нофаҳмиҳо ба миён омадааст. гумонбаршаванда Азизов Ҳасан, сокини 41-солаи шаҳри Душанбе, гарчанде муддатест аз ҳамсараш Ҳикматова Ҳафиза, сокини 38-солаи пойтахт ҷудо шудаю хоҷагии умумӣ пеш намебаранд, аммо мунтазам номбурдаро зери фишору шиканҷа ва азобу уқубати равонию ҷисмонӣ қарор медодааст. тафтишоти пешакӣ собит сохт, ки Азизов Ҳасан санаи 20 январи соли ҷорӣ дар манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Миралӣ дубора бо собиқ ҳамсараш Ҳикматова Ҳафиза муноқиша карда ӯро мавриди латукуби шадид қарор додааст. дар ҳолати қаҳру ғазаб номбурда бо мақсади қасдан аз ҳаёт маҳрум сохтан бо корд ва қайчӣ 48 маротиба ба узвҳои ҷабрдида зарба зада бо як бераҳмии махсус ӯро ба ҳалокат расонид. задуму корча шикаст. баъд буромадум қайчи айҷа гирифтум бо қайчиқати дусета дига задум ки дига оста фуромад ҳамус рафт. баъд аз содир намудани ҷиноят Азизов Ҳасан аз ҷои ҳодиса фирор намуда мехост аз ҷавобгарии ҷиноятӣ пинҳон шавад, аммо маҳз дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз ҷониби гурӯҳи фаврии тафтишотии милитсияи пойтахт ва прокуратураи ноҳияи Фирдавсӣ гумонбаршаванда дастгир ва дар назди қонун ҷавоб хоҳад гуфт. ин корд ва қайчӣ ки дар рафти чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамчун далели шайъӣ дарёфт гардиданд, далелҳои раднопазирест ки аз ҷониби гумонбаршаванда содир гардани ҷиноятро собит месозанд. аз ҷониби шуъбаи тафтишотии прокуратураи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе парвандаи ҷиноятӣ нисбати Азизов Ҳасан Раҳматович ва бо аломатҳои моддаи 104 қисми 2 банди Е кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. давоми чанд соли охир дар заминаи рушди сайёҳӣ шаҳрвандон дар баробари тамошои манотиқи гуногуни олам ҳамзамон бо мақсади иҷрои ҳаҷи умра ба Арабистони Саудӣ сафар мекунанд. гарчанде ин омил мутаассифона дар баъзе маврид боиси зиёдаравиҳо гардидааст, инчунин афроди фурсатталабу мардумфиреб низ бо истифода аз эътиқоди динӣ ва зудбоварии шаҳрвандон ҳаҷи умраро василаи қалобӣ ва тиҷорати муфт табдил доданд. 2 нафар гумонбар аз ҷониби кормандони милитсияи хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе бо ҷурми қалобӣ боздошт шуданд. идомаи авонфиребиҳои боздоштгардидагон дар гузориши майёри милитсия Эҳсон Абдуллозода. қаллобон бо ҳар роҳу восита мехоҳанд ба боварии шаҳрвандон даромада бо роҳи муфт маблағ ба даст оранд. ба чунин тӯҳфа ҳеҷ як муқаддасот арзише надошта, ҳатто аз боварии динии шаҳрвандон низ истифода карда бо баҳонаи ба ҳаҷи умра сафарбар кардан даст ба қаллобӣ мезананд. дар натиҷаи сандиши аризаҳои шаҳрвандон аз ҷониби кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ шаҳрвандон Давлатов Наврӯз Нуралиевич соли таваллудаш 1998 ва Орзуи Файзиддин Ҳабибуллоевич соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандагони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон боздошт гардиданд. гумонбарон ки ба таври ғайриқонунӣ ба фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоӣ машғул буданд, ба боварии шаҳрвандон даромада барои ба ҳаҷи умра сафарбар намудан, аз ҳар як муроҷиаткунанда аз 14 то 24 ҳазор сомонӣ талаб намуда ба даст овардаанд ва ба муштариёни худ ваъда намуданд ки ҳангоми сафар ба шоҳигарии Арабистони Саудӣ онҳоро тавассути ширкатҳои хориҷӣ бо ҷойи хоб, хурду хӯрок ва дигар хизматрасониҳо таъмин менамоянд. вале боздоштгардидагон як қисмати муроҷиаткунандагонро ба ҳаҷ
ҳаҷравон намуда, як гурӯҳи дигарро бо пешниҳоди раводид ва чиптаҳои қалбакӣ саргардон карданд. мутаассифона шаҳрвандоне ки аз ҷониби ин нафарон ба ҳаҷ равон карда шуданд ба саргардонӣ рӯбарӯ шуда барои хизматрасонӣ ҷойи хоб хӯрока ба мушкилӣ гирифтор гардиданд ва аз ҳисоби маблағҳои худ сарф карда барои харидорӣ намудани чиптаи бозгашт ба ватан имконият наёфтанд. 15 феврал 48 нафара ба ҳаҷи умра равон кардам. Ман вақте ки сума расход кардаги будам, чиптаи баргашт надоштам. Ним ша оварда тонистам, ними дигаш сумшон ба суми худшон билет харидам. шумо чӣ ваъда дода будед вақте ки аз онҳо маблағ гирифтед? Ваъда дода будам ки чиптаи бар туда обратно билет тона мегирам метиям тон. Ба числои 27 феврал 17 нафар дигар равона кардам ба ҳаҷи умра. аммо ва ё суми меҳмонхонашон надода будем. аз ҳар як нафаре ки шумо равон кардед чӣ қадар маблағ гирифтед? 14000 15000 ҳар хелака. ваъдаи шумо чӣ буд? ваъдаи ман ки меравам гостиницаҳошон 100% туда обратно билет бармегардам. 5 нафаро ба ман 170,000 сомонӣ, 116,000 сомонӣ додам. аз 116,000 сомонӣ ман 60,000 сомонӣ барои наврӯз додам ки ба вайҳо виза тайёр кунад, билет. қайд кардан зарур аст ки орзуи Файзиддин қаблан бо ҳамин ҷурм суд шудаву ҷавобгарии ҷиноятӣ ба ӯ бетаъсир мондааст. то ин замон тафтишот 12 ҳолати қаллобии гумонбаронро ошкор намудааст ки зарари расондашуда зиёда аз 500,000 сомониро ташкил медиҳад. имкон дорад давлату наврӯз ва орзуи Файзиддин дар дигар ҳолатҳои ҷинояти қаллобӣ низ даст дошта бошанд. шаҳрвандоне ки аз кирдорҳои мардумфиребони ин нафарон ҷабр дидаанд метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии хати фурудгоҳи шаҳри душанбе муроҷиат кунанд. оид ба ҳолатҳои ҷой дошта нисбати номбурдагон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. сокини 24-солаи шаҳри Леваканти вилояти Хатлон бо ҷурми дуздӣ боздошт гардид. ин нафар аз манзилҳои иstiqomatии маблағ ва ҷавоҳироти соҳибмулконро тасарруф намудааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри мазкур дар натиҷаи доир намудани чорабинҳои оперативи ҷустуҷӯӣ ин дуздро ғофилгир намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши полковники милитсия Офоқи Қодириён. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Левакан дар асоси аризаи сокинони шаҳри мазкур шаҳрвандон Нуров Хайриддин ва Қурбонов Бахтиёр оиди аз ҷониби шахсони номаълум бо тариқи пинҳонӣ дуздида шудани маблағҳои пулӣ ва ҷавоҳиротҳои тилогинашон бо доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар сокини шаҳри Леваканро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир намуданд. муайян карда шуд ки шаҳрванд Умаров Зияндаршо соли таваллудаш 2001 санаи 25 январ ва 9 марти соли ҷорӣ шабона тариқи пинҳонӣ вориди манзилҳои истиқоматии шаҳрвандони болозикр гашта аз он ҷо маблағҳои пулӣ ба миқдори 6000 сомонӣ, гӯшвору гарданбанд, дастпонаву овезаҳои тилогинро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задаву бо ин кирдорҳои ҷинояткоронааш ба шаҳрвандон 24000 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидааст. айни замон ном бурда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. як нафар сокини шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд худро корчалон нишон дода барои ба расмият дарории ҳуҷҷати манзилҳои иstiqomatии шаҳрвандон аз онҳо маблағ гирифта даст ба қаллобӣ задааст. дар кирдорҳои гумонбаршуда сохтакории ҳуҷҷат низ муайян карда шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. содир намудани маҷмӯи ҷиноятҳо ба мисли иҷрои амали сохтакорию қаллобӣ сабаб шуд ки шаҳрванд Исаққулов Илҳомҷон Муборакшоевич соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Истиқлол ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардида нисбаташ бо моддаҳои 247, 340, 36, 314, 36, 323 парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. гумонбаршуда асосан дар самти ба расмият дарории ҳуҷҷатҳои манзили истиқоматӣ ба мардумфиребӣ, сохтакорӣ ва ҷамъоварии маълумоту ҳуҷҷатҳои бар алов бар дурӯғ машғул шуда бо истифода аз таҳдиду ирёбкорӣ нисбати хизматчиёни давлатӣ
қасдона кирдори ба ҷомеа хафнок содир ва бо ин васила манзилҳои иstiqomatӣ дар фонди давлатӣ қарор доштаро ба номи худ ва хешу таборон ба расмият дароварда хусусӣ гардонида минбаъд фурӯхта фоидаи муфт ба даст овардааст. ин шеваи сохтакорию тақаллубкорӣ имкон додааст ки аз соли 2020 то лаҳзаи боздошт гумонбаршуда Илҳомҷон Исаққулов 3 манзили иstiqomatиро ба даст оварда минбаъд фурӯшад. тафтишоти пешакӣ боз дигар далелҳои амалу рафтори гумонбаршударо санҷиш намуда истодааст. шахсӣ када ман 2020 сол яктам қурбони гуфтаги бачавам фурӯхтаги. Хонаро фурӯхтаги? Чанд сом фурӯхтаги? 65,000 сомон ба. Ҳамин латора мо ба шарте чӣ хел шуд? Ман ба илтимос кардан Россия. Хона дар кадом минтақаи шаҳри Истиқлол ҷой гирифт? Шаҳри Истиқлол маҳалла 1 дом 38 квартира 35. Чанд сом фурӯхтаги хона? 50,000. дар асоси далелҳои ошкор гардида мақомоти суд дархости тафтишоти пешакиро ба инобат гирифта ба муҳлати 2 моҳ татбиқи чораи пешгирӣ дар намуди ба ҳабси пешакии гирифтани гумонбаршуда Исаққуловро ҷонибдорӣ кард, зеро дар озодӣ қарор доштани ӯ эҳтимоли ҳолатҳое ба тафтишоти пешакӣ халал расониданро ба миён меорад. гумонбаршуда бо ҳаракатҳои худ асосан дар самти ба даст овардани манзили иstiqomatӣ дар ҳудуди маҳаллаи якуми шаҳри Истиқлол бо сохтакории ҳуҷҷатҳо яъне санадҳо оиди мансубият доштани ҳамон хонаҳои иstiqomatӣ ба номи ӯ ё ба номи бародараш ҷиноятро содир намудааст. қаллобию сохтакорӣ, таҳрик кардан ба содир намудани ҷиноят ва ҷамъоварию тасдиқи маълумотҳои баръалов бар дурӯғ ки ба баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабии кормандони сохторҳои давлатӣ анҷомидааст, кирдори ба ҷомеа хафнокест ки тафтишоти пешакӣ ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. нафароне аз ҳаракатҳои ҷиноятии Илҳомҷон Исаққулов зарар дида метавонанд ба мақомоти милитсияи шаҳри Истиқлол ё телефони боварӣ дар экран намудор муроҷиат намоянд. пайваста дар барномаҳоямон вобаста ба дурӯғ фиреб будани серу ҷодугарӣ ва хизматрасониҳои ғаразноки баъзе аз нафарони ба ном фолбину мушкилкушо гузоришҳо пахш карда мардумро аз оқибати чунин гумроҳӣ огоҳ менамоем. боз нафароне ёфт мешаванд ки ба ин тоифа одамон бовар карда назди чунин мардумфиребон мераванд. Сироҷдини Шаккурӣ оиди мардумфиребии сеҳргари навбатӣ гузориш омода кардааст. боварӣ ва эътимод ба фолбинону ҷодугарон ва аз онҳо талаб намудани кӯмак ва дармони дард дар доираи қонунҳои диниву ҳамбашарӣ мамнӯъ мебошад. гарчанде ҳилаву макр ва ботил будани афсонкориҳои ҷодугарону фолбинҳо кайҳо ба инсоният ошкор гардида бошад ҳам мутаассифона маҳз эътимоди баъзе аз шаҳрвандон боиси аз байн нарафтани ин тоифаи муфтхӯрон гардидааст. дар доираи амалиёти оперативӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохили як дар ноҳияи Фирдавсӣ зимни машғул шудан ба фолбинӣ Шоҳсаидова Фирӯза сокини 37-солаи шаҳри Ҳисорро дастгир намуданд. номбурда гӯё шахсони бефарзандро табобат ва кору фаъолияти тоҷиронро ривоҷу равнақ медода бошад, ҳамарӯза шаҳрвандони зиёди гумроҳу хурофотиро дар манзили иstiqomatиаш қабул намуда аз ин ҳисоб фоидаи молӣ ба даст меовард. аз ҷумла зимни санҷиш муайян карда шуд ки шаҳрвандон Ҳамдамов Салим соли таваллудаш 1998, Ҳамдамов Ҷонибек соли таваллудаш 2000 ва Шарипова Зайнура соли таваллудаш 1978 сокинони шаҳри Ҳисор барои табобат намудани безуриётӣ ва кушодани бахт ба назди Шоҳсаидова Фирӯза рафтанд. ба иттилои шаҳрвандон расонида мешавад ки минбаъд нисбати афроде ки ба назди фолбинон барои фолбиниву ҷодугарӣ мераванд чораҳои таъсиррасони қонунӣ андешида хоҳад шуд. айни замон нисбати Шоҳсаидова Фирӯза бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда барои андешидани чораҳои қонунӣ ба суд ирсол гардид. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Рӯдакӣ низ як далели машғул шудан ба амалу кирдорҳои мардумфиребонаро ошкор намуданд. шаҳрванд Саид Шарипов Зиёуддин Салоҳиддинович соли таваллудаш 1980 сокини ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи Рӯдакӣ бо навиштани тумору ташту ба беморони гуногун ваъдаи шифо дода онҳоро саргардон намудааст. шахсоне ки пойҳояшон дард мекунанд, шох мешаванд, карах мешаванд,
یا که مثلا شکم در مثلا مقصد اینا شکمشون نمیجفن مثلا که با دورو قطعی وقتی که ساز نمیشن بعد میان پیش ما مثلا با دعاشون میخونیم ما دعا میخونیم من یک تشتاقو مثلا هستم برای ترسیدگی ها کسایی که میترسن همین را در مثلا دوناش در بخلش که آوه که یکم پیاده میپرتیان آبی همراه مینوشن ایناش برای دفع سحر جادو مثلا به اسم قطعی دود میدوزن در اطراف خونهشون دا مثلا میگه چیزی که جادو کردگی باشن همین انشاءالله برطرف میشه حقی سبب میشن یا الله شفا دهنده خودشه یعنی ایناش برای دفع بسیار روز وقتی که آدم جادو میخورنن در درونش مثلا بسیار علو میگیرن همه آدم‌ها که بسیار زن شوهرایی که مثلا جادوشون میکنن وقتی که هم میخوره درونش همون آتش نابود میشه وقتی که همه مثلا صفت پروردگار محمد صلی الله علیه و مثلا میشه تمور شما تیکاری چیست؟ همه تمور صفت های پروردگار های مثلا این برای پیشایش کاره ایران مثلا رمای پیش مثلا تجربه کردن مسابقه کردن توصیه دادن مثلا ما همه رو پیش میکردیم нафарони содаву зудбовар барои муолиҷаи бемориҳои сардарду шикамдард ва дармандии пойҳо ҷои гузаштани аз ташхиси табибони соҳа ва муайян намудани шакли беморӣ ба хонаи Саидшарипов зиёдин омада вақт ва маблағҳои худро беҳуда сарф менамуданд. қайд кардан зарур аст ки оид ба мардумфиребии макру найранг ва кирдорҳои чунин нафарон дар ҳар як барнома гузориш таҳия намуда пешниҳоди шаҳрвандон менамоем ҳам вале мутаассифона ҳанӯз чунин шахсони зудбовар барои дармонбахшӣ кушоиши кор ва дигар мушкилот боз ба доми фиреб меафтанд. вобаста ба ҳолати ҷой доштан тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шуд. дар ин қисмати барнома оид ба се садамаи нақлиётии марговар ки аз беэҳтиётии ронандагон рух додааст ҳамкоронамон аз риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд гузориш таҳия намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед. ҳодисаҳои нухши роҳу нақлиётӣ ҳамеша аз риоя нагаштани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сарчашма мегиранд. якчанд садамаҳо бо оқибати маргро манзур намуда шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд аз иштирокчиёни ҳаракат бо интизомиро талаб менамояд. санаи 5 март тахминан соатҳои 3:50 дақиқа ронандаи автомошинаи боркаши тамғаи зил Қурбонов Неъматулло Ҷумабоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияи Деваштич дар роҳи нақлиётгарди ҳудуди маҳаллаи 8-уми шаҳри Хуҷанд бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба қисми пеши автомошина пиёдагард Раҷабзода Исфандиёр соли таваллудаш 2004 сокини деҳаи Овчии ноҳияи Деваштичро ки роҳи мазкурро убур мекард пахш менамояд. дар натиҷа пиёдагард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ронанда дар ин вақту соат бо ҳамроҳии боз ду ронандаи автомошинаи тамғаи зил ки ҳамдеҳагонаш мебошанд ва дар як самт ҳаракат мекарданд аз фабрикаи мурғпарварии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пору ба минтақаи Деваштич интиқол медоданд. пиёдагарди ба ҳалокат расида бо даъвати онҳо барои бор кардани пору хизмат расонида баъди анҷоми кор дар минтақае ки садама рух дод аз автомошинаи пештар ҳаракат карда истода мефарояд ва ронанда Неъматулло Қурбонов ӯро пахш менамояд ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. барои чӣ наистодед кӯмаки аввалияи тиббӣ нарасондед? барои чӣ ҷои ҳодиса кард? Ман худам намедонам мошина 300 метр бирафт. Харсем фрондем галмайдом мошина мондем гашта баромадем пешаш. Омадем скори бор кардем. мо ҳасрин ҳодиси якум бор истодем ки ҳодиси тарсидем.
дар аввал ронанда ва шариконаш ҷои ҳодисаро тарк менамоянд ва баъдан иқрор мешаванд ки дар садамаи ҳалокатовар яке даст дорад ва дигарон шоҳид буданд. айни ҳол нисбати ронанда Қурбонов бо дастрасии талаботи моддаи 212 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. ба ҳамин монанд давоми рӯзи 5 март тахминан соатҳои 8:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra аломати қайди давлатиаш TG2220 NM01 Раҳмонов Ҳусейн Расулович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат аз самти ҷамоати деҳоти Хистеварз ба самти шаҳраки Ғафуров аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашинаи тамғаи ГАЗ 3102 таҳти идораи ронанда Абдусалом Дадабоев сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рӯ ба рӯ бармехӯрад. дар натиҷаи ин расиши шиддатнок мусофири сабукрави Opel Astra зани 42 сола ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ё ин ки санаи 6 март соати 18:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes-Benz Фозилов Муминҷон Холбоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи ҷавонии ҷамоати деҳоти Унҷӣ ба самти беморхонаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмон аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард ҷавонзани 37-соларо пахш намуда дидаю дониста ҳаёту саломатии ҷабрдидаро зери хавф гузошта бе расонидани ёрӣ ҷои ҳодисаро тарк менамояд, ки дар натиҷа пиёдагард бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. дар хатар мондан ва вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ чунин ҳаракатҳо дар кирдори ронанда ҷой дорад, ки барои он дар моддаҳои 127 ва 212 кодекси ҷиноятӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. дар анҷоми барнома ба ҳар кадоми шумо рӯзгори хушсаодату сарбаландӣ таманно намуда хоҳони онем ки дар кишвар ҳамеша амнияту сарҷамӣ ва осоиштагӣ ҳукмфармо бошад. хайр.